соҳаи пахтакорӣ таи солҳои охир рушд ёфта, фаъолияти корхонаҳои коркарди пахта ва ҳаҷми содироти он зиёд гардидааст. Бо дастури ҳукумати мамлакат дар ҳамаи минтақаҳои кишвар ҷиҳати афзун гардондани истеҳсоли пахта ва бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноати сабук чораҳои амалӣ андешида мешавад. дар ин самт деҳқонони шаҳри Турсунзода низ аввалин донаҳои чигитро ба замин пошида ният доранд майдони парвариши пахтаро зиёд намоянд. кишти аввали пунбадона дар хоҷагии Самир бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ ва кишоварзони шаҳри Турсунзода сурат гирифт. муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон бо деҳқонону пирони рӯзгордида суҳбат карда аз ҷумла қайд намуд, ки барои гирифтани ҳосили хуб ҳамеша ба қоидаҳои агротехникии он диққати ҷиддӣ диҳанд. ин тадбири муҳим ба рушди соҳаи пахтакорӣ мусоидат намуда, дар баробари баланд гардондани иқтидори истеҳсолӣ ба таъмини аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ мусоидат менамояд. муҳлатҳои беҳтарин гуфтан зарур аст, ки аллакай дар водии Исор даҳаи мана 1 моҳи апрел оғоз шуд ва мана кишта дар ноҳияҳои мисол тобеи марказ аллакай оғоз карданд ва гуфтан зарур аст, ки бояд мо меъёри пунбадонаро бояд муайян кардан дар кор. он навъҳое ки аз дуруст заҳролуд шуданд, аз ғилбор гузаштанд, албатта 70-75 килограмм дар 1 гектар киш карда мешавад ва дар вақти тарк кардани пунбадона бояд мо эҳтиёт кунем. ҳамон заҳролуд шудагӣ бо баъзе препаратҳо бояд дар ҷӯйбо равон нашавад. бояд хубтар мо пунбадоная тарк карда аз 4 то 8 соат киш кардан дар кор. дар бисёр маврид мисол гармия дидан дар кор, ки то кадом рӯз боришот мешавад. бисёр вақт хоҷагидоро зиёд тар мекунанд. дар вақти қоқ омадан бояд вай он неш зада қоқ шуданаш мумкин. барои ҳамин 3-4 соат тарк карда киш кардан дар кор. дар ин маърака кишоварзон, намояндагони дигар хоҷагиҳои хурду калони минтақа иштирок ва аз маслиҳату пешниҳодоти намояндаи ҳукумати мамлакат бархурдор гаштанд. барои саривақт ба анҷом расондани маърака аз ҳисоби мутахассисони соҳа гурӯҳи корӣ таъсис ёфта, тамоми техникаву мошиноолатҳои кишоварзӣ ба кишти пахта сафарбар шудааст. бояд хайр кард, ки ҳангоми кишу кори таъиноти парвариши пахта пеш аз ҳама бояд амалиятҳои технологӣ мувофиқи талаботи агротехникӣ иҷро карда шаванд. барои иҷро шудани ин амалиятҳои технологӣ назорат кардан дар кор, ки ҳамаи мошиноолатҳо сохти конструктивашон ва параметрҳои корияшон ба талабот ҷавобгӯ бошад. яке аз талаботҳое ки барои дастрас шудани ҳосили дилхоҳ зарур аст, ин ҳолати мелиоративии хок аст. ҳамаи мо шумо медонем, ки солҳои охир мо асосан заминҳоро тавассути трактори чархдор шудгор мекунем. ин боиси он мешавад замин дар таркиби хоки он то ҳадди калон таркибаш зич мешавад. ин ва таҷрибаҳои истеҳсолӣ маълум намуданд, ки зичии хок барои кишти парвариши пахта бояд ки аз 0,9 то 1,3 грамм дар сантиметри кубӣ бошад. хулоса ки ҳамин олатҳои техникӣ бояд ки ба талабот ҷавобгӯ бошанд. бинобар сабаб ҳосили дилхоҳ ба даст овардан мешавад. вагарна агар ҳарчанд тухми арзанда ҳам ки бошад, васитаҳои техникӣ коркардашон ба талабот ҷавобгӯ набошанд, ҳосили дилхоҳ рӯёнда намешавад. ҳамчунин гурӯҳи корӣ бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ дар деҳаи зарбдори ҷамоати деҳоти Турсун Туйчифи шаҳри Турсунзода аз гармхонаҳои хоҷагии деҳқонии Саховат 1 ва Доно, аз сабзавоткорӣ дар ҷамоати деҳоти Навобод ҳолати нашнамӯи картошка, дар ҷамоати деҳоти Ҷура Раҳмонов бошад аз ҳолати гармхонаҳо дидан намуданд. дар самти истифодаи мақсадноку оқилонаи замин ва гирифтани ҳосили дилхоҳи маҳсулоти барвақтӣ барои рушди соҳаи афзалатнок, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, ғанӣ гардондани бозори истеъмолӣ ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ, бахусус помидор ва бодиринг маслиҳатҳои муфид дода шуд.